дуруд дӯстони гиромӣ, хуш омадед ба шабакаи худатон дар ин диёр. Агар то ба ҳол обуна нестед ё ин ки обуна нашуда ин наворро тамошо карда истода бошед, агар пас бисёр хоҳиш аввал обуна шавед, баъд ин наворро бубинед ва ҳамзамон бисёр наворҳои дигари ҷолибу хуб дар ин канал ҳаст ки умедворам бароятон писанд меояд ва ба ёру дӯстонатон фиристед то сафамон зиёд шавад ва ба шиоре ки мо назди худ гузоштем тоҷик бояд рамзи сифат ва тавоноӣ бошад арзанда шавем. имрӯз мехоҳам бароятон як қиссаеро бигӯям ки он қисса номгузорӣ шудааст қиссаи оина ва намедонам инро аз фейсбук дастрас кардам ё ин ки аз телеграм, аммо бисёр як мазмуни баланд ҳам дорад. мегӯяд рӯзе расули худо дуруд бар ӯ бо абуҷаҳл рӯбарӯ мешавад ва абуҷаҳл ба расулуллоҳ дуруд бар ӯ мегӯяд: эй муҳаммад, хеле чиркинӣ ва мисли ту чиркине надидам. расулуллоҳ дуруд бар ӯ мегӯяд: рост мегӯяд. баъдан расулуллоҳ дуруд бар ӯ бо ҳазрати абубакр рӯбарӯ шуд. ҳазрати абубакр разиаллоҳу анҳу гуфт: ё расулуллоҳ, дуруд бар ӯ, хеле зебоед. расулуллоҳ саллаллоҳу алайҳи васалам табассум карду гуфт: рост мегӯяд. оне ки шоҳиди ин кор буд, аз расулуллоҳ дуруд бар ӯ пурсед: ба сухани абуҷаҳл ва ҳам ба сухани абубакр рост мегӯед гуфтед? ҳикматаш дар чи аст? расулуллоҳ дуруд бар ӯ гуфтанд: ман мисли оинаам, ҳар ки маро нигоҳ кунад худро мебинад. абуҷаҳл ба ман назар карду худро дид, ҳазрати абубакр ҳам назар карду худро дид. худ ва наздиконатонро эҳтиёт кунед ва ҳатман ба шабака обуна шуданро фаромӯш накунед. бадрӯд.